Ман китобхониро дӯст медорам. Ё ин ки плюс минус монед. Ояндаи наздик ва дури худро чӣ гуна тасаввур мекунед? امروز پرمایه‌تر بارگاه بسازه، چیزی که شاید خرش نباید کم باشد. Мо отметка кунем. Чиро? Так, сейчас. Паузу. Рӯшани худ худатон талош кунед, барое ки дар, масалан, дар оила фишор дорам ё ин ки ҳамин маҳалла а? Навхативу навниҳолӣ радифи боғҳо гул кардаам ман, вале як умр ман дар зиндагонӣ ба нахли умр бор овардаам ман. Шумо нашунавидед, ки бачаҳотон чӣ қадар бо меҳру муҳаббат дар бораи шумо ҳарф заданд. Бо туӣ мезанам пар дар фазои беғубори ваҳдатат. Паҳлавон мешавад, паҳлавон. Сарпарастӣ рафтам, ки бобом хаста шуд, гуфт: «Бахир, чуваҷон, камтар боғи ҳамин». Ман Шарипова Фараноз, хонандаи синфи чори ҳамин даргоҳ мебошам. Идеяи хулоса дар аввали матн шумо аввал мегӯед, шумо ҳамин идеятонро мегӯед, баъд ҳамонам пурра кушода метавонед. Бигирад бадин ҷойгаҳ гуфтан андар хӯрад, бигӯй то чӣ донӣ, биёр аз хирад, ки гӯши меӯшанда зуд бархӯрад. Хирад беҳтар аст ҳарчи эзад дод. Нахуфтам, доштам умедворӣ, дилам ро мефишоред интизорӣ. Фақат ба пеш. Ман миннатдории худамро ба фонди хайриявии Музаффар мерасонам, ки ба мо чунин озмунҳо пешкаш намуданд. Олимзода Фаришта дода шуд. Салом. Дар биҳишти ман, биҳишти ман. Муборак шавад, муаллим. Нағз, хуб, офарин. Бисёр мехоҳем, ки бо бисёртар китобхонӣ, духтарам, майлаш. Ман шахсан миннатдории худам ва миннатдории аҳли кӯдакони мактаби-интернати ноҳияи Шаҳринавро ба фонди хайриявии Музаффар мерасонам, ки чунин озмунҳои шавқоварро барои мо ташкил мекунанд ва низ мо аз чунин озмунҳо шавқовар шуда, яъне завқманд шуда, ба сатҳи дониши худро сайқал медиҳем ва бори дигар миннатдории худамро ба фонди хайриявии Музаффар мерасонам. Ташаккури зиёд. Ман шахсан миннатдории худро ба фонди хайриявии Музаффар мерасонам, ки ба мо имрӯз чунин озмунҳоро пешниҳод мекунанд ва мо дар ин озмунҳо иштирок мекунем ва мехоҳам, ки имрӯз дар ин озмун иштирок кунем ва ҷойҳои намоёнро сазовор гардем. Ташаккур барои меҳнатҳои шумо. Соли Ташаккур. оянда, имрӯз сол чорта, соли оянда ҳашта, то 10 сол 40 нафар ҳамин тайёр. Як чиза фаромӯш накунед: ҳамин дар зиндагӣ ягон чиза ба даст овардан, ягон натиҷара гирифтан 99% аз худи шумо вобаста дорад. Ман шодам, ки аз ин фонди хайрия Музаффар, ки чунин озмунҳоро ба мо пешниҳод кардааст ва мо бисёртар шавқовари хондан мешавем. Дар ҳамин тамоми ҷумҳурӣ ки гаштем, ҳамкорӣ намекунем. Офарин. Мо ҳамира шуморо бовар мекунем. Тӯли 3 сол мешавад, ки иштирок карда, сазовори ҷойҳои намоён гардам. Миннатдории худро ба инҳо, ба ин ташкилгарони озмун мерасонам ва мехоҳам, ки солҳои баъд боз ҳам иштирок карда, сазовори ҷойҳои намоён гардам. Орзуи ман калонтарин ки як шахси